Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, умедворам, хуб ҳастед. Ҳамо одамое, ки дастгирӣ мекунед террористову экстремистора, аз Худо наметарсен? Ӯра Худо задагӣ аст. Камтаракак шарм кунед. Шумо киёра дастгирӣ кардесен? Динфурӯшора, миллатфурӯшора. Марг ба шумо, ҳам одамое, ки дастгирӣ мекунед шакалора. 4 рӯз пеш буромадан гуфтанд, ки дар Россия намози ида манъ кардам, ва дина буромадан гуфтанд, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон касе ид мекунад, штраф. Аз Худо битарсем камтаракак. Нахо паданат одама шумо бовар кунед. Паданато и остаткаи қувват ва остаткаи нурӣ ҳастанд. Аз Худо битарсен, фикр кунед.